ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст бадрон Opel Astra F ки дар кузофи хетчбек светои кабуд соли барои шуш 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. хоб объем мотораш простой мега 1.6 литра коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 блонаи 60-70%, 4 калпак, 1 сола ҳуҷҷат, салон тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин мекунад задагӣ пӯсидагӣ надорад, как нада мекунад, ҳуҷҷат, балон, хадавой ҳамаш кадагӣ, хадавой шама мекунад, ҳастаи созае. хоб нархи мошина 30,000 сомонӣ гуфтаам бардорам, бо муомилаи хубам дорад мекунад. мошин мекунад қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. кадом мега конкретна харидори аниқ бошад мега бияд ягон сум бо муомила мекунем. шаҳри Ваҳдат 30,000 сомонӣ, номерошон мегафон аст, кор мекунад. метавонед аз ҳамин рақамошон бештар маълумотша гирен. агар шумо дар хали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, намхе сурат маълумотша рой кунем. мо дар видеои оянда реклама эълонда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Mercedes-Benz C-класс ки сечкаи сафед соли барои шуш 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литра коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 дарош мега дарои ручной мега электропакет надорад. 4 диска, 4 блонаи 80%, салон тоза, номерои транзит, радной краска сафед барадор. мошин хай дарош ручной да сечкаи сафед нахаду. нархи мошин мега 28,000 сомонӣ аст, бо ягон сум муомила мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. кадоми шумо агар дар ҳам территория бошед, мошина рафта бинен, нархш арзон 94 сол 28,000 сомонӣ бо ягон сум муомила мешавад. номерои мегафоншон навистагӣ аст, метавонед аз ҳамин рақамошон дигар маълумотша гирем. агар шумо ягон мошини хари дигар хеле бошед, дар комментари нависед ки ба кадом марка ба шумо дар кор аст, кадом сол аз кадом территория мо мошина гуфтагӣ шумоram агар ёфтам ҷудо карда мегирем. танҳо дар таги видео дар таги комментари нависен, лайкотон нагузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чизе ки дорем падиса кунед. раҳмат барои дастгиритон. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Toyota Corolla аст ки светои сиёҳ соли барои шуш 2007 солае ки сӯзишвориш бензини холия газ надорад. объем мотораш 1.8 литри простой, коробкаш автомата, састаи мошин мегад бениҳоят тоза, как нада. 4 диска, 4 блонаи пачка, 4 электропакет, кондиционер, кожани салон ҳамаш кор мекунад. мошин мегад нахаду аст, ҳама ҷош кор мекунад, тоза мегад. тарафҳои европейски омада хай мошина бинед мега бо яъне ки бисёри баъд ягон сум арзон мекунад. танҳо дар назди капоти мошин ба телефон умуман савдо намешавад. мошин мега дуруни ҳамин шарда гаштаги аст, бо бе расхода мегад ягон камбудӣ надорад. хай дар суратҳои мошин маълума ки тоза. нархи мошин 65,000 сомонӣ бардорад, дар шаҳри душанбе қарор дорад. номерошон вавилона. дар назди капоти мошин ягон чи муомила мекунад. бисёри баъд 2007 сол Toyota Corolla. ва кадоми шумо ки маъқул аст, маромад занг занед, лайкотон гузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имотон падиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Opel Astra F ки дар кузофи караван соли барои шуш 1997 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. радной краска хали сини, 4 диска, 4 блонаи нава мегад 1 сола ҳуҷҷатам дорад. мошин мегад нахаду, салон тоза, 97 сол бензин газ, мотори простой, 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ мегирем. мошина фақат хай мекунем. нархи мошина 26500 сомонӣ гуфтиянд, бо арзон мешавад. қариб 100 сомон ка 27000 сомон мешавад. бо ҳамира мега савдо дар назди капот мекунем. мошин дар территорияи душанбе қарор дорад. кадоми шумо мехаред ягон вариант дошта бошед, номерои 919 билайн астагай
метавонед аз ҳамин рақамҳо пурра маълумот гиред, марҳамат занг занед. мошини фурӯшии навбатии аз баъдро Opel Vectra A ҳастад ки соли барои 1994 солаги бензин газ ардаш кор мекунад. Авто мотор 1.6 литри простой коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. 4 таблонаи 70%, 4 калпак, салон тоза, радной краска, крескаш тоза аст. Хай баъзе бамперошда кам-кам ҷош безе шуда аст, ки ҳами хел соза. Мошин мега нахада хеле дасти як одам нагашта аст. яъне ки бо хай чизе ки нафаҳмида камбудӣ бошад пурсида мегирен. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон фурӯхта мешавад бо нархи 20 000 сомонӣ бародарон бо муомилаи хубам дорад. кадомтон мехаред марҳама тамос гиред. шашум мошини фурӯшии навбатии аз баъдро Opel хетчбек аст ки навхелаи светои золотисти соли барои 6 1997 солае ки бензин газ дорад ҳардаш кор мекунад. авто мотор 1.6 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. 4 та дискаҳои престиж, 4 та блонаи 80%, салон тоза, мактафон, самбуфер, чихолҳои нав, салон нахада ҳама ҷош кор мекунад, задагӣ пуштагӣ надорад, радной краска. мошин мега нахада сайдам хеле тоза каса омода бинен, яъне ки савдо када метия мега соҳибшон. нархи мошин 31500 сомонӣ аст бо ягон чи муомила бошад танҳо дар назди капоти мошин мега ба телефон мега савдо накунен, илтимос кутага аст соҳибшон. дар ҷои пулгӣ дар назди капот мега ягон сум муомила мешавад. мошина мега аз пеш омада бинен. 31500 сомонӣ мошин бошад дар территорияи душанбе қарор дорад. ба кадоми шумо маъқулаи харидори аниқ бошад номерошон дар пои нависида аст. мегафон кор мекунад, марҳамат занг занед ва лайкотона гузоред. ҳафтум мошини фурӯшии навбатии аз баъдро Opel седани сафед аст ки соли барои 6 1991 солае ки неки ранги 95 96 кадагиан барадорон азиз свети сафед 91 соли радной шай. бензин газ дорад кор мекунад. объем мотораш 1.6 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин мега кож мега салонш мега кожния мега неки дуруни салонш аз суратош неки мега ки салонш мега кожа соҳибшон ҳами хел навистиян. 4 таблонаи 60%, 4 калпакҳои нав, радной краска сафед, магнитофон, кожни салон гуфтагия соҳибшон. хай наша бо ани хадам мега ки соҳибшон ҳами хел навистиян. нархи мошин мега 18000 сомонӣ аст бо конкретна муомилаи хуб дар назди капот, яъне арзон мешавад. ин мошин дар ноҳияи масҷоҳ қарор дорад 18000 сомонӣ. ба кадоми то ки маъқул аст номерои тиселшон кор мекунад, марҳамат тамос гиред. ҳаштум мошини фурӯшии навбатии аз баъдро бояд яга аст Opel Astra F аст ки дар кузофи хетчбек светои сафед соли барои 6 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш простой 1.6 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. 4 та диска, 4 та блонаи 80%, задни камера, 4 та балон пачка, мошин мега 100%. 4 балонша мега навай гуфтага салон бениҳоят тоза, магнитофон, задни камера, задагӣ пуштагӣ надорад, радной краска сафед. кадом маълумотое ки набошад камбудӣ дошта бошад метавонед ки аз соҳибашон занг зада пурсед. нархи мошина 32000 сомонӣ гуфтеса бо муомилаи хубам дорад. мошин 96 сол дар территорияи шаҳри ваҳдат қарор дорад. кадоми шумо мехаред номерошон мегафон аст, метавонед аз ҳамин рақамошон пурра маълумоташа гирен. противтуманшонам кор мекунад ва 2 та дига яъне ки фарои ксенин ҳардаш ҳаста. дӯстон аз агар шумо давамхали мошинаи фурӯшӣ хона, квартира, мағоза, техника чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, инам хел сурат маълумот ҷоро кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон аст ВАЗ 2110 аст ки соли барои 6 2002 солае ки сӯзишфурӯш бензини холия гуфта соҳибош. объем мотораш 1.6 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. ҳолати мошин средни хуба нахел дискаош неки простой аст да у престижош неста. 4 та балонаи 50%, 4 дискаҳои аз худаша, радной краска серебристи. мошин мега дар ҳолати хуби средни миёна қарор дорад. нархи мошин 7000 сомонӣ гуфтага аст. нашуд арзон ягон чи нагуфтед, наша рафта аз пеш маслиҳат мекунед. ба телефон мега савдо намешавад, омада аз пеш бинед. хай мумкин ягон кор мелешовка кор дошта бошед, неша нагуфтиян барои хотон таъниқ када мегиред. 7000 сомонӣ нархи мошин 2002 сол неки одамони харидори конкретна мега занг занад, одами коргар будиян мегад
беҳуда нораҳат накунанд. Марҳамат лайкотро нагузоред ва силкаи навори моро подписа кунед то охираш бо диққат тамошо кунед. мошини фурӯши навбатӣ ҳастаи баъдрон Opel Vectra A ҳастае ки соли барои шуш 1995 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. Объем мотораш 6 литра, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 95 сол бензин газ мотор парастои коробкаш механика. Мошин мега умуман ягон камбудӣ надорад, мегад 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ 4 балон мегад пачка, мотор дуд намекунад, мегад мотор на масла на дуд намекунад, мегад масла намехӯрад. 4 калпакои нав, магнитофон, радно краска серебристи ҳамаш кор мекунад. Ҳамаи чӯша дорад, балон нав, 1 сола ҳуҷҷат, мотор дуд намекунад, масла намехӯрад. Ягон капек мега расхода дорад, соҳибшон ҳамин хел гуфтиянд. нархи мошина 21 000 сомонӣ гуфтесиянд, бо ягон сум арзон мешавад. Мошин қарор дорад дар территорияи ноҳияи Ёвон. кадоми шумо ки конкретна харидор ки бошед, номери телефоншон нависта гастае, метавонед аз ҳамин рақамҳошон дигар маълумотша гиред. тоқа вариантҳои суми холӣ мега сум дар кор шуда, ба ҳамин хотир мефурӯшем. алиш палиш намешавад, 95 сол. марҳамат дигар маълумотша гиред. агар шумо давомхали мошинаи фурӯшӣ дошта бошед, хона, замин, квартира, ин ҳамин хел сурат, маълумот, адрес, рақамоша ҳамаша нависта роҳӣ кунед. мо дар видеои оянда эълон да мегузорем. аз шумо хоҳиш лайку рамонед ва навора подписа кунед. мошини фурӯши навбатӣ ҳастаи баъдрон Toyota Corolla ҳастае ки светои сафед соли барои 2006 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш экономни 1.5 литри пластове мега, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Toyota Corolla 1 сола ҳуҷҷат, яъне ки 1 сола кадаги аст, 9 моҳи дигаи ровна мегад, яъне ки сроки мошин мега дар ҳуҷҷатош мондааст. 4 диска, 4 балонаи 670 мегад, кондитсионер ҳамаш кор мекунад, ҳамин хел як дона сурат доштае. савдои мошин мега дар назди капоти мошин мега сирошна сумдар кунед, ки рости гап камбудиша нагуфта бардоред, барои ҳамин шумо бо пурсида мегиред. 2006 сол бензин газ. нархи мошина мега 47 000 сомонӣ ҳастае, бо ягон сум арзон мекунем. тоқа дар назди капоти мошин мумкин хай ягон меличовка кам кор дошта, барое ки нархи мошин силиш қимат арзон ҳастае. ин мошин дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. кадоми шумо мехаред, марҳамат рақамошон ҳастае ва вилон кор мекунад. дигар маълумоти пурраша аз рақамошон гиред. мошини фурӯши навбатӣ ҳастаи баъдрон бояд тайга ҳастае Toyota Corolla ҳастае ки инашам свети сафед ҳастае ки соли бароиши инаша 2003 сол гуфтааст ки суди фурӯш мегад бензини холие. объем мотораш 3 литри пластои, коробкаш автоматае, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ки мошин селиш арзон мебарад, камбудиша нагуфтам бардоред. аз чизе ки маълумоти ҳаст мо амро ба шумо пешкаш мекунем. кадоми шумо агар бо мехаред, як бор дигар пурсида гиред. 4 балон 60%, 4 диска дорад, раднои краска, кондитсионер, электропакет, ин хел сафед ҳастае. мошин мега ҳолаташ нағд ҳастае, 2003 солае, бензини холӣ. нархи мошин 43 000 сомонӣ, бо ягон сум дар назди капоти мошин, яъне ки савдо мешавад. маълумотои пурра аниқтарша мега ба телефон мега, яъне ки мумкин мошин хай расход дошта бошад, барои ҳамин як бор дига аниқ карда гиред. инашам дар территорияи шаҳри Душанбе қарор дорад, 43 000 сомонӣ муомила дорад. номерошон TCL ҳастае, кор мекунад, метавонед ки аз ҳамин рақамошон пурра маълумотша гиред. агар шумо даҳонхали мошинаи фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, сурат маълумотша доред, рекламада мемонем. ин буд 12 мошини фурӯши мо. то видеои оянда худо нигоҳбони ҳамаи шумо.